агар нафарҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд ва 25 кишвареш ҳамун кишварҳое мебошанд ки танҳо бо шиносномаҳои дипломатӣ ва хизматӣ. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азизу гиромиқадр, оиди бекор шидани виза суҳбат мекунем. Бо диққат то охирша тамошо кунем. Аввалан дар ҳамиҷа як нафара барои шумо тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд ва агар ягон саволҳои ҳуқуқӣ дошта бошанд, метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед. Онлайн консултатсия барои шумо пешкаш карда мешавад. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем, баъдан комментарияҳоро мехонем. ҷумҳурии Тоҷикистон визаро барои шаҳрвандони 41 кишвар бекор кард. Тоҷикистон сафари шаҳрвандони 41 давлатро ба ин кишвар осонтар кард. Аз 1 май шаҳрвандони 25 кишвар метавонанд то 30 рӯз бидуни раводид ё виза ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кунанд. Яъне ки 41 кишвар мебошад ҳамагӣ ки бе виза метавонанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд ва 25 кишвареш ҳамун кишварҳое мебошанд ки то 30 рӯза метавонанд бе виза дар ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд, гашту гузор кунанд. ин 25 кишвар аз ҷумла ба ин феҳрист шаҳрвандони Кипр, Болгария, Ирландия, Малта, Мексика, Умон, Румыния, Сербия, Словакия ва Ватикан, Бразилия ва 9 кишвари дигар шомил мешаванд. Ва гуфта мешавад ки аз миёни ин кишварҳо шаҳрвандони давлати Фаластин танҳо бо шиносномаҳои дипломатӣ ва хизматӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки бидуни виза ворид шаванд. Ва инчунин боз як хубии дигар, як плюси дигар ҳамин мебошад ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин ба шаҳрвандони аз 55 сола болои 16 кишвари дигар иҷозат додааст ки бидуни раводид то 2 ҳафта ба Тоҷикистон сафар кунанд. Дар ин рӯйхат ба ҷуз Чин инчунин кишварҳои Албания, Алҷазира ва Иттиҳоди Доминика, Фиҷа, Лаос, Лубнон, Мадагаскар ворид мешаванд. яъне ки ғайри Чин шаҳрҳое ки мо номбар кардем, шаҳрвандонашон ки аз синни 55 сола боло мебошанд, метавонанд ки бе виза то 2 ҳафтара биёянд ба ҷумҳурии Тоҷикистон гашту гузор кунанд. Дар умум бигирем, агар ҷумҳурии Тоҷикистон чихеле ки гуфтем барои 41 давлати рӯи дунё визара аз байн бурд. Хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Лутфулло нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Меган ҳамин алимент споридана аз байн мебаранд. Ҳамин гап роста ё ки не? Мода алимент наспоридасан дигар. Меган ки қонуни нав биромадай. Не, фикр мекунам и аз байн намерава ҳеҷ вақт ва дар ин мавзӯъам ягон тағйироти иловаҳо ворид шидагӣ нест. Чихеле ки пештар буд, яъне аз ҷониби падар барои фарзанд алимент ситонида мешава. Ҳозирам бо тариқи ҳалномаи суд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешава ва чанд фоиз шидагиай ҳозир? Мо дар ин мавзӯъ видео кардем ва худо хоҳад видеоша мепартоем. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ рӯзи 27 май ба анҷом мерасад. Омид нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Як савола дар ҳайрат гузоштам хидмат. Амира илтимос сода кунед бифаҳмонед. Ҳамин нишондиҳанда меган, нишондиҳандара чӣ хел ҳисоб мекунанд? И чанд сум мешавад, чӣ хел мешавад? Нишондиҳанда, яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз соли 2024 як нишондиҳанда баробар ба 72 сомон мебошад. Яъне агар мисол мегирем, агар ягон каса 10 нишондиҳанда ҷарима кунанд, ҳар як нишондиҳандаша 72 сомонӣ ҳисоб мекунем ва ҷавобаш мебурояд ки чанд сомон мешавад. ё ки 100 нишондиҳанда агар ҷарима кунанд, ҳар як нишондиҳандаша ба 72 сомон ҳисоб мекунем, ҷавобаш мебурояд. Ҳамин мебошад бародар. Меҳроҷ нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Як савол дорам, тибқи қонун ҳамира мефаҳмондем. Оё шаҳрвандо ҳуқуқ доранд ё ин ки не? Имрӯзҳо бисёр ба назар мераса ҳама гашту гузор мекунанд. Дар спринтерҳо ва дар автобусҳо одам ая намуде метапанд ки дигар ҷо ҷумида наметонем. Намешавад ки аз болои ҳамин ронандаҳо даъво кунем то чени ҷои нишасти худшон одам бигиранд.
ҳамин ягон ҷавобгарӣ дорад ё ки не? Мо муроҷиат карда метавонем ё ин ки не? бале бародарони азизу гироми қадр, агар тибқи қонунгузорӣ бигирем, ҳар мақсад микроавтобуса ё автобусе ки аз ҷои нишаст зиёд одам бор мекунад, дар ин ҳолат нисбати ӯ ронанда метавонанд ки ҷарима таъин кунанд аз 1 то 2 нишондиҳанда, яъне ки ин ҷавобгарӣ маъмурӣ мешавад. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум, Макаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмат. Соли таваллуди чандаи ҳозир ҳамира мефаҳмондӣ. Дар призове ки айни ҳол рафтаи сай, солҳои таваллуди 1997 то 2006 ба хизмат даъват мешаванд. Вале шумо рӯз ва моҳошам ба назар бигиред, соли таваллуди 2006 ки мисол 18 сола шидагӣ набошад, ӯра ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Як каси дигар навишонда: ассалому алайкум, Макаи Сорбон. Меган границаҳоро қатъи аэропортҳо полни маҳкам мекунанд, ҳамин гапҳо роста ё ин ки не? Не, бародарои азиз, дар мавзӯи маҳкам шудани границаҳо ё аэропортҳо ягон информация нест ки бигем официале эълон кардагӣ бошанд ки ҳамаро маҳкам мекунанд, вале ихтиёр медорем ки тӯли 10 рӯзи охир мешавад дар границаи Қазоқистону ва дар баъзе аэропортҳои Россия рейдҳои вазнин рафтаи сай. ҳамин сабаб мисол чандин нафарҳоро гардондан аз рейс ё чандин нафарҳои дигара намонданд ки ба Россия ворид шаванд, бигем депортатсия кардан. хела ин мушкилиҳоро бисёр ихтон огаҳ ҳастен ва дидестен. Так официале эълон шидагӣ нест ки рейсҳо маҳкам шаванд ё границаҳо маҳкам шаванд. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.